келин худо ҳамин якдам бекормад даррав хоначаш ба дар омада мегирад. чӣ гуфтаса бошад ин? ман аллакай худамро махфулаша интихоб карда мондагӣ. агар ки шавад ҳамона мехарем пагоҳ. худо хоҳад. майлаш дарро биёед, аллакай ужин тайёр. як бор истак канем. Келин? ҳам то оилика шунида сразу ин харидтаи вай харидтаи сар мешада? худатон медонед ки пага басварду гаҳворобандони апатона чӣ бар аз худо беҳуда мекунед? хай пага басварду гаҳворобандон гуфта аллакай 9 моҳ боз тайёрӣ дидасед. 9 моҳ боз ман практически ягон чӣ намехарам барои худам. Духтарам, тайёрӣ мебинам бақувваттар карда. 7 моҳ, 8 моҳ, 9 моҳ кориш мон набошад. ман пули ягон ҷои бекораво сарф накардасам. чизе ки ман ба ҳозир айни ҳол лозим аст ҳамон чиза харидасам. чӣ хеле чизи беҳуда аз худи беҳуда нест. ҳама либосатон пур шкафатон ба. худашон гуфтам ки мерем мехарем. ман маҷбур накардам ё каса. гап гардонӣ ва истода намешад бад. даврои мо ба хеле гап корон набуд. мо изо мекаштем аз як чиз харидате гуфтам ба. худашон ки харида доданд. шароити ҳозира ба ҳамин чиз зарур буд. агар ки ман бинам ҳамон одам ба шароиташ нест ман ҳамин чиза намепурсам. лекин ман баам дар кор. келинои ҳозира гап зада намешад. майлаш вақте ки аз кор омаданд худатон гӯед ки ягон чӣ харида натед. майлаш ки гуфтан ягон чӣ нахаридам ва ягон чӣ намегум. ман гап намезанам. ҳам ту ки омад худатон гӯед ки ман дар кор не. нахарадам не ҳамин чизоя. ҳам то оилика шунитон сразу амин расход карданатон дар кор. сразу амин ин харидатед ва харидатед инам нест ва ям нест. ин чи аввал? ҳама либосаи конатонро пӯшида рафта. набинам ман. ҳеҷ кор намекунад. як сол либоси нав гардед. майлаш хуб шудааст. чизе ки гуфтед тамом мешад. гап гардониша бинад. духтаро ман фикр мекунам ки байни хушдоману келин байни зану шавҳар бисёр нофаҳмиҳо мешад, бисёр ҷангу ҷанҷол спору хел чизҳо мешад аз ҳисоби оне ки шароит вазнин. действительно барои мардако қиин духтаро. мардако фақат ҳушу ёдашон оилама хӯронам, мисол падару модарама хӯронам, ёрдам кунам, шароиташонро хубтар кунам. постоянно бар замми оне ки мардакомон меҳнат мекунанд баромада аз саҳар то шаба, боз бар замин фикру хаёлашон зиёд. фикру хаёлашон сарашон куҷо бозананд намедонанд. чӣ хел карда хеле кор кунанд ки аз ҳама чӣ зану фарзандашон таъмин бошад, падару модарашон таъмин бошад. понимаете духтаро? барои мардако ҳозир бениҳоят қиин духтаро. бисёри занако мегӯянд ки вақте ки ман ба кор даъват мекунам ба компанияи Фабелик, ҳамин корат дилам ба зад, корат ман маъқул намегӯянд, лекин даже фикрам намекунанд ки барои мардакошон чӣ қадар қиин пул кор кардан. агар ки шумо ба ягон грамм возможности дар хонаиштан кор кардан дошта бошад духтар, дошта бошед, марҳамат кор кунедтон. мо ҳама вақт ба кор даъват мекунем занҳои хонашина, апаву хоҳаро, занҳои азиз, кор кунедтон, кор кунедтон. ҳамаш хуб мешад духтаро. мо шумо дастгирӣ мекунем. ба ҳамин компания вақте ки ман ба ҳамин компания ба кор омадам, ман ба худ умуман боварӣ надоштам. мо қарз доштем. вақте ки ман якумин маротиба камтара кор кардам, 6-7 моҳ кор кардам, якумин маротиба кардам ва як лухт 90,000 сомонӣ биромад духтаро. вақте ки 90,000 сомон биромад маош, ҳамон вақт мо камтара қарз доштем. хай камтара чӣ хел гум қарз доштем гӯям да. ҳам қарза додем, соф шудем, чӣ қадар свобода ҳис кардем духтаро. вот честное слово, ман ва эҳсосое ки ҳамон вақт доштам ҳолам ахотирам намебурад духтаро. ҳазорон бор шукрона мекунам ки хеле кори беҳтарин дорам. агар шумо хоҳедтон кор кардан духтаро дар компанияи Фабелик, ҳамин номери ватсапи ман нависетон, ман шумо дастгирӣ мекунам, ёрдам метиҳам. албатта шумо ҳам низ бояд меҳнат кунедтон, бояд кора аз худ кардан ба ҳаракат кунедтон ки штоби шумо ба одамое ки шумо номнавис мекунанд, штоби шумо ба ёрдам кунанд. ба духтаро баъзеҳо мегӯянд ки ҳамин шаварам кор кардааст бас, ҳамин шаварам хӯрондааст бас. фикр намекунанд, просто фикр намекунанд ки чӣ қадар шаварашон ба қиин. ҳозир ягон оилае бошад ки ягон оилае шумо мешинасед ки штоби мардакошон, шаварошон бе ягон гуфти гапо вазнинӣ, бе ягон душворӣ калон маош гиряду хурда кардан оилавӣ.
Где? Вот где такая семья? Вы знаете такую семью? Я, например, не знаю. Не знаю. Ма только фабеликча мебинам ки свободный график доран зану шавҳар кор кардасан. Бисёри зану шавҳаро, мисол бисёри одамое ки зану шавҳар кор кардасан, офисҳои шудагӣ офисҳошон намекушоянд, пункт выдачаҳошон намекушоянд. Пункт выдачи чӣ хеле ки шумо мерен аз вали бирез мегиред ку бороҳи заказ кардагитон инам хел да. Тоҷикистон ба мехоҳедтон кушоед, метондон ки кушоедтон, метондон ки Россия ба кушоедтон. Хулоса гап ки спокойно, духтар бе ягон мушкилӣ. Аммо одамое ки мисол шаварошон кор накун, хеле корро бор накун, хеле корро намесад, хаб карда мекудакони кардашин мегуфтаги одамо ҳозир миллион кор кардасан. Тоҷико просто, понимаете? Чи дар Тоҷикистон, чи дар Россия фарқаш нест. Зану шавҳар счастливы просто. Ай ҳама чи таъмин, хонаву дар кардагӣ, путешествия рафтосян ба ҳазур духтаро, понимаете? Вот ман дина конференция будам, я их увидела, афсус ки ман шавҳарам кати нарафтам. Ки шавҳарам чашмашон кати бинан ки намин ҳама қадар одам кати шавҳарошон омадагӣ, бо шавҳарошон кати мисол саҳна баромада нақл кардасян да. Ман агар ки шавад видеошон мемонам вайҳои оянда ба рассказывают, да, чихел карда ба ҳамин компания омадаги ҳастанд, ба чихел як мушкили занако шавҳарошон ба ҳамин кора мефаҳмонанду шавҳарошон боварӣ мекунанд. Мисол хулоса гапи духтаро бениҳоят имконияти калон. Ба ҳозир компания бонус мондаги 32,000 рубли 17 предмет дорад. Сковорода, якчанд намуд сковородкаҳо, дег, мисол новинка, да, гӯем ҳамин чиз бепул мебиёд. Барои веб-консультантҳо 8 каталог, мисол веб-консультантҳо 8 каталог садвали карда рафтан гиранд, ҳамон чиз ваёба бепул мебиёд. Туфа каталоги пешина як гала веб-консультантҳо парагенератор гирифта буданд. Парагенераторам нархаш намедонам рости гап чанд қадар буд, 3000 чанд сомон буд агар хато накунам. Бепул гирифтанд духтаро. Разве это не идеальная компания? Чӣ қадар ассортименти калон, чӣ қадар бонусҳои калон манам пага басарда бояд зиёда аз 60,000 сомони бонус бояд гирам. Так что духтаро, нависетон агар ки шумо хоҳедтон аз хона баромада кор кардан, ман соҳиби 3 фарзанд, худо ба шукр ки аз хона баромада наметонам, вообще ягон ҷо рафта наметонам, фақат хона ба кор мекунам ва ҳозир вақтҳои холигӣ ма ки ёфтам, телефонам ба дастам мегирам, кор мекунам. Телефонам ки аз дастам мондам тамомия свободная. Кай вақти хостам телефонам мемонам, айпай бачаҳо мешам, айпай кори хона мешам. ҳамхел кор агар ки маъқул бошад, марҳамат духтаро, нависетон дастгирӣ мекунем, шумо ба маоши баланд мерасетон. Обязательно худо хоҳад ки